ҳозира касеро гап зада намешавад, ҳама хафа мешавад. ба ин хотир мо дар сухан баъзеҳо гуфта истифода мебарем. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. мардуми тоҷик, эҳтиёт кунед, бо эҳтиёт бошед, бори дигар эҳтиёт. суханони ман шуморо дард мекунад баъзан нафарта, чун дору талх аст, касе намехоҳад, аммо фоида дорад. пешакӣ бахшиш мепурсам. эҳтиёт ба чӣ хотир гуфтам? эҳтиёт ба он хотир гуфтам ки аз баъзан ҳофизу ҳофизаҳо, аз баъзан блогерҳои фаҷ, аз баъзан барандаҳову продюсерҳо, аз баъзани дигар умуман ҳама нафароне ки дар ин соҳа ҳастанд ҳозир мардумро ба каҷӣ мебаранд. инҳо моро аз маданияту фарҳангу дин дур месозанд. агар мо сатили об, фақири обро ба рӯи битон, ба рӯи ки сахт аст чош бидием, чизе намешавад, аммо бо мех як сурохӣ кунем, чак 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 чакида чакида битонро шикоф мекунад. аз ана ҳамин битарсед. инҳо чакида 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 моро аз фарҳангу маданияту либоспӯшиву дигар чиз, баъзан моделҳошу дур мекунанд. чун гуфтем медонем сахт мерасад, аммо мо ҳам сахт мерасад барои миллату барои фарҳангу маданияту дин дилмон месӯзад ки оҳиста оҳиста инҳо моро мебаранд. фаромӯш накунед, ҳамин зоғ сад накунад, садо овози булбула карда наметавонад, ё роҳгардии капкро карда наметавонад. ба ин хотир эҳтиёт кунед. тинати каҷтинатон аз тинатан каҷ мешавад. инҳо моро ба каҷӣ мебаранд. аз инҳо фоидае нест. бовар кунед. як мисоли оддӣ. шурӯъ мекунем аз либоси миллӣ. чӣ қадар кӯшишҳо, тамоми мақомотҳо, ҳар куҷое наравем мегӯянд ки дар бораи либоси миллӣ гап зан. либоси миллиро, анъанаҳои милливу дигар чиҳоро вақте зинда кардем, мо фақат либосашро дар назар гирем. мардуми шаҳри душанбе хуб медонанд. ҳамин туркманҳо, донишҷӯйҳо ё студенткаҳо мегӯянд бубинед, куллан фарқ мекунад, чизи миллиша зинҳор тарк намекунад, бо ҳамон либоси миллиаш меравад, бо ҳамон либосе ки ҳаст. шоҳиди ин як исботи далели содда аст. вақте ки ман меравам ба шаҳри душанбе, ман мебинам ҳамон туркманҳо ҳамин гуна мепӯшад, либосаш миллӣ маълум аст. мо кӯшиш мекунем мои сара зард кунем, кӯшиш мекунем ин кунем, чӣ коре накунед, ҳама бо ҳам ҷинси худ кунад парвоз, кабутар бо кабутар, ғоз бо ғоз. дар саратон оби тилло мерезед, цицицуцу гап мезанед, бо ҳамон тоҷик ҳастед. ба ин хотир мо бояд чизҳои миллиро нигоҳ дорем. зебиши духтари тоҷик либоси миллӣ аст охир, на он аврупоиву. ҳамин дар мо як чиз аст, як чизе ки дидем, мо кӯшиш мекунем аз ӯ. ман наметавонам муфассал фаҳмонам. вақте ки як кас то зониро пӯшид, мо кӯшиш мекунем боз болотараш мекунем, ё ҳар чӣ ки аст мо аз ҳад зиёд медиҳем. чандин борҳо мегуфтем, дар мисоли оддӣ меовардем ки охир ҳамин баъзан нафаро саҳар чой хӯрда наметавонад бешакар, ҳамин як қанди сафед, ду қанди сафед, се ё чор қанди сафед, аммо 10 қанди сафед намешавад, гарчанде ки ширин аст, не ки дигар намебардорад организм. ба ин хотир аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, акнун вақти он расидааст ки сафедро аз сиёҳ фарқ кунед. бовар кунед. мо тамошо мекунем ҳамон фачҳоро. бо баргардем агар ба блогерҳо. ман дирӯз як барнома дидам, хиёнат. як духтар нишастааст, он гуна ба ҳавас парини ман ин кард, парини ман вай кард. баъд рафтему санҷидем. ин ба хубӣ намебиёрад. духтари шумо тамошо мекунад, фарзанди шумо тамошо мекунад, ӯ хай. ба ин хотир аз чизҳои фаҷ баъдан инҳо пул аз саршон монад. бовар кунед, беҳад мегузаронанд.
тасаввур мекунанд ки ҳамин дар евровидения нишастанд. Хир мо мардуми тоҷик ҳастем, бояд ҳарчиро гирифтем аз чорчӯба набароем. ҳамин ба алоқамандӣ ба фарҳангу чизи дигарамон. ман чунки дигар хаста шудам дар бораи блогерҳо гап занам, гап намезанам. як су бештар аз мо суол мекарданд ки ҳамин шумо чӣ хел муваффақ шудед, шумо чӣ кор кардед, ину он дар соҳа. фаромӯш накунед, то имрӯз кардаем барои худ накардем. ба шумо тавсия, ҳар чӣ мекунед барои мардум кунед, аз таги замин бошад, мардум шуморо меёбад. вақте барои худатон, барои нафси худатон кардед, чизе нест. барои далел аслан мо блогер ҳам нестем ё чиз дигар. дар ҳаёт мо нагуфтем ки дар мо подписатсия кунед, дар ми ё баъзан комментарий медорӣ, қариб дар пеш пояд мурад ки дар ман обона шав ё чизи дигар. барои мардум кун, барои мардум кун. мардум худаш туро пайдо мекунад, мекобад, меёбад. тилло аз дохили лои ҷудо аст, фаромӯш накун. барои худат ки мекунӣ, касе парвод надорад. пиёларо хоҳ дар сатили об андозед, хоҳ дар дарё андозед, хоҳ дар баҳр океан андозед, ба қадри худаш об мегирад. биёед ҳамин чизҳои миллиро зинда кунем. хонумҳо, духтарони зебо, бовар кунед, мо шуморо дӯст медорем. ман медонам бештарат хафа мешавед, чун гуфтем инсоне ки бемор аст доруву чизҳо намехоҳад, талх аст, аммо фоида мебиёрад. як порчаи шеърро доим мегуфтем, имрӯз суханони ман туро дард кунад, фардо суханони ман туро мард кунад. биёед либосҳои миллиро зинда кунем. моделҳо, хоҳаракҳои азиз, шумо бисёр зебо ҳастед, мо шуморо эҳтиром мекунем ва медонем бештарат моро тамошо мекунед. чизҳои миллиро блогерҳо чандин бор гуфтем ки як бор дар бораи бузургҳо гап занед, бас кунед. ин чизҳои фачиро чандин қиссаҳо овардем, аммо то имрӯз натиҷа надидем. ҳофизҳо, ҳофизаҳо, ба ҳамаи шумо ҳамкорӣ дорем. медонам чунки на ҳамаро, ҳама ҳар сухан мекунем пеш аз он барои чӣ бахшиш пурсидем ва на ҳама гуфтем. як чӣ ки мегӯй ҳама ба худаш мекашад. ҳамин чизҳоро зинда кунем. гап гӯем, гап бениҳоят зиёд аст, аммо гумон мекунам ки ҳамин нуқта бас аст. кӯтоҳ ва хотирмон бошад. бисёр сари шуморо бор накунем. шуморо дӯст медорам ва ҳар чӣ кардем имрӯз барои шумо аст. ва оҳиста оҳиста ин мавзӯъҳо боз бархоҳем гашт. агар як нуқта ҳам бошад, суханони мо шуморо дард карда бошад, пас биёед якҷо бишавем. якҷо бишавем, кунем, метавонем. оҳиста оҳиста мо акнун оҳиста оҳиста бедор шуда истодем. чун доимо ёдовар мешудем ки дар бораи тоҷикон филм омода карда истодем. аллакай қариби 2 сол аст ки ма давутоз дорем ва омода ҳастем ки 10 сол ҳам гузарад, лекин як филми тоҷиконе кунем ки тоҷик фахр кунад аз тоҷик буданаш. диловар будам, шуморо дӯст медорам ва худоҳофиз то барномаи дигар. چیزی که به خوردن آن هم ثواب میگیریم و هم شفا. خرمای سکری از عربستان سعودی. خرمای سکری با نیروی غذا و ویتامین هایی که در ترکیب خود دارد باعث بلند گردیدن ایمنیته انسان می شود. همچنین برای از بین بردن بیماری سرطان و دیگر نیز کمک می رساند. شما به جای نمی روید، تنها یک زنگ و ما این میوه شفا بخش و لذیذ را به خانه تان برده می دیم. تلفن در شهر خوجند 92 937 43 43، شهر دوشنبه 92 810 99 59. خرمای سکری از مدینه، یک لخت و چکنه.